ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали нарху наво, харид ва фурӯши хона, замин ва квартираҳо. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед, бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон бошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. мо видеои имрӯзаро сар мекунем. дӯстони азиз, нашоти документатсиятон проблема дорем, печатҳои фаршивӣ дорем, мехоҳед ки гранӣ сабз гарен, аммо намедонед ки ба кӣ муроҷиат кунем. мо ба шумо акаи фирдавса тавсия медиҳем ки инсонҳои бабовариян ҳар рӯза рейс доранд аз Москва ва Московский област. номрашон дар рӯи экран аст, 24 соат кор мекунанд, ватсап ҳам доранд. шумо метавонед занг бизанед аз ҷои зистатон омода гирифта ба хости Аллоҳ ба граница бурда боз ба Москва бармегардонанд. аз номи канали нарху наво занг заден, боз скидкаи беҳтарин мешавад. видеонаворо сар мекунем, то охира тамошо кунед. нархи онҳо сар мешаванд аз 120 000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора. 3 сотиқ заминаш, 3 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. хонаро сирочина фурӯхта мешавад гуфтагиаи соҳиби хона. нархаш 120 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 8-ум микрорайон. духонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 51 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб роҳи калон. нархаш 200 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Пухтар, Фурғонтепа. духонага квартира дар 3-ум ошона қарор дорад. 43 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 8 ошонага, 2 лифт дорад. дар наздики мактаби 12. нархаш 215 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 13-ум микрорайон. якхонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 43 квадратный метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, масҷид Садик. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 270 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипразем, Гарадок. якхонага квартира дар 9-ум ошона қарор дорад. 40 квадратный метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш
320,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. ҳама саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. ҳатман фикротона дар комментария нависед. хайр.